ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ватсап рой кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунем. Марҳамат, рафт. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Бадрон қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ дар ҷамоати деҳоти Турдиев гуфтага аст. Яъне пушти ҷамоат. ноҳияи ҳамадонӣ ҷамоати деҳоти Турдиев, яъне ки совхози Турдиев пушти ҷамоат мега лаби роҳдай. Инҷа бо суратҳои ҷамоат чам аст. Лаби роҳдай. Опшим 4 сотик замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор, ошхона, баня, анҷомхона, ҳоҷатхона дорад. Хонаҳо мега ҳар як кадомашон ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст. рӯи ҳавлишон бетон, гирди хона маҳкам, дарахтҳои навниҳол ва гул, об, свет дар дурунии хонаашо аст. Баня, ошхона ҳамаш қоидави ремонт кардагӣ, кондитсионер дорад. хона нархаш арзона ки 210 000 сомонӣ аст. бо муомилаи хубам дорад. нархи хона 210 000 сомонӣ дар назди хона мегад. бо ягон муомила карда метиҳем. сироштон мега сум дара курай. ҷамоати деҳоти Турдиев, яъне ки ноҳияи ҳамадонӣ. номерои мегафоншон аст. кадоми шумо харидори аниқ бошен, аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша мегиред. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. аз шумо хоҳиш дӯстони азиз ки лайкотон нагузоред ва силкаи навори моро дар ватсап, имо чизе ки доред нами силкаша подлиса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. бадрон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар деҳаи мадад гуфтага аст. соҳибшон хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи мадад ки ҷойша ки нафаҳмиден аз соҳибашон пурсида мегирен. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидори дароз дорад ки дар дуруни хона ошхона, баня, кухни, калидори дароз, дарахтони мевадиҳанда, ошхона, баня, алохона, леди ҳам товиса дар берун ва дурунам дорад. кондитсионер, термис, мебел, яъне ки ҷои сауна, кухни аст отдельный. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%, об, свет мега пастяни ҳаст ва канализатсияи шаҳриам пайваст кардагӣ. гирди хона полни худ маҳкам, круглосутный об, свет ҳаст. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%, ҳамаш евроремонт кардагӣ. хонаҳо ҳамаш отдельный ҷои беҳтарин. хона ранги сексия бори ошхона, баня дорад, ҳам даверунша дорад. чойлоби ангурам дорад бе таъриф. нархи хона мега $65 000 мега бо муомилаи арзон карда метиҳем. вариантҳои алишам аст. ягон квартира аз территорияи Душанбе бошад пойтахт, алиш мекунанд. номерои мегафони Тоҷикистон аст ва номерои Россияшон аст. даҳи рақамҳои Россияшон ватсап пайваст доранд. кадоме ки мехаранд мега занг зананд, дигар маълумотша ба шумо мефаҳмонанд, арзон карда метиҳанд. рақамҳошон аст. марҳамат, дигар маълумоташа аз соҳибашон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Синок пушти глазной гуфтага аст. соҳибшон шаҳри Душанбе пойтахт пушти глазнойда қарор дорад. духонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад. доми 4 ошина дар 4 қарор дорад. 42 квадрати метр. об, свет ҳаст. ошхона, баня, кухни, кондитсионер, термис, телевизор, яъне ки хона бо ҳамаи чизи чораш савдо мешавад, яъне ки бо ҳамаи чизи чораш мега метиҳем. ремонти замонавӣ, мебел, ҳамаш қоидави телевизор дорад. хона даромада яъне ки тайёри даромада зиндагӣ мекунем. нархи квартира мега 350 000 сомонӣ аст. бо муомила арзон ҳам мешавад. камтари дигар хай бо дигар маълумотша аз соҳибашон мегирем. номерошон номерои мегафон аст, кор мекунад. марҳамат, тамос гирем. шумо дам агарам хали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ё ки замини холӣ, ягон мошин, техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, сурат маълумотшо рой кунед, мо фурӯшда мегузорем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. бадрон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар истигузор гуфтага аст. насосо шаҳри ваҳдат истигузор насосо гуфтага аст. соҳибшон ҳам хел навистам. 6 сотиқ замин аст ки як чандар фундамент ва қаттишон семенблок дорад барои ҷои хона кардан.
обсвет мега ҳастай, раҳ ҳам дорад, ҳуҷҷатош мега 100%. шаҳри вада ИСТ гузор насосо гуфтага ҳастай, заборож, фундаментош ва маҳкам ҳастай. бози қайга қумая хока ҳам хеле чиzo қатиш дорад. дӯстони азиз, хай бо маълумоти пурра шава гирди замин полни худ бо семенблокати маҳкам. нархи замин мегӯяд 55000 сомонӣ ҳастай, бо муомила ҳам дорад. аз пеш омада бинед мега ёки тамос гиред, дигар маълумоташа ба шумо мефаҳмонанд. нархиш 55000 сомонӣ муомила дорад, ҳуҷҷатошам 100%. лайкора гузоред, навора полни худ падлисакнед. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастай ба Адрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Саховат гуфтага ҳастай, пеши подземкаи Саховат. лаби роҳ да мегӯяд, пеши подземкаи Саховат, ҷои зурай. духонага квартира ҳастай ки дар сеюм ошина қарор дорад, 55, яъне ки 54 квадрат мега зиёдтар, дар қариб 55 квадрат мега обсвет ҳастай, ошхона, баня, кухни, темизхона мегӯяд бо чизи чораш, яъне ки қатиш мега спални метиян, кондиционер дорад, холодильник, ҳамаш мега қатиш меистад. ҷои соза мега отоплени, ҳамаш пайваст аст. дӯстони азиз, ҷои нақд, лаби роҳ, ремонти хона хуб астай. Саховат, пеши подземка, спални, кондиционер, холодильник қатишон метиян. нархи квартира мега 376000 сомонӣ астай, бо муомилаи хубам дорад. духонага сеюм ошина 54 квадрати метр. ба кадоми шумо ки маъқул аст, номерои вавилоншо нависага астай, аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотои пурраша занг зада гиред. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай ба Адрон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабоз гуфтага астай, соҳибшон. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ шаҳри Ҳисор, ноҳияи Уртабоз. 7 сотиқ замин дорад ки дӯстони азиз, замин барои хона кардан ва уже нимкола фундаментошам рехтагӣ ҳастай, сохта бошад ки нопуррай. чӣ хеле ки дар сурат бибинед, барои хона фундамент рехтагӣ ҳастай, ҳам хеле деволош нимкола. бохай маълумоти пурраша аз соҳибашон занг зада мегирем. нархи замин мегӯяд қатъи чизо 70000 сомонӣ астай, бо муомилаи хубам дорад. рақамҳо мегафоншо нависага астай, 7 сотиқ замин бо нимкола стройка. аз ҳамин рақамҳо метавонед дигар маълумотошо номерошон мегафонай. шумо дам агарам хали заминҳои фурӯшии хонаҳои тайёр ёки ягон квартира, мошин, ягон мошинаи боркаш, телефон, гомол, чизе ки барои фурӯхтан бошад, метавонед ки сурат маълумот адресаро гирем, мо дар видеои оянда рекламада мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастай ба Адрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино гуфтага астай, соҳибшон. яъне ки ноҳияи Сино, канечкаи гипразем, яъне гипразем, канечкаи маршруткаи 58. ноҳияи Сино, гипразем, канечкаи маршруткаи 58 мега. дӯстони азиз, узри зиёд, яъне ки маълумотро чанд бор такрор кардем. духонага квартира ҳастай ки дар чорум ошина қарор дорад, 50 квадрати метр, обсвет ҳастай, ошхона, баня, кухни, термис дорад. хона мегӯяд обсвет пастияни ҳастай, хона мегӯяд ремонти хуб. духонага мега бо ҳамаи чизи чораш мефурӯшем. яъне ки бо ҳама чизи чора дар ҳамин хона, кухни, гарнитура, чизе ҳастай, бо ҳамаи чизи чораш, яъне обшим савдо мешавад. термис, кондиционер, духобка, плита, ҳамаш қоидавӣ. нархи квартира мега 380000 сомонӣ астай, бо арзон ҳам мешавад. лаби роҳ да мегӯяд, ҳамаи чизо дар пеши дом ҳастай. дигар маълумотои пурраша аз рақамҳои билайни поёнбуда мегиред. хона мега 360 сум дар курай, бо арзон када метиҳем. дӯстони азизи мо, лайкотона гузорем ва силикаи навори моро падлисакнем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастай ба Адрон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар пеши ҳоҷи шариф гуфтага астай, соҳибшон. замини фурӯшии назди ҳавлигӣ дар шаҳри Қурғонтепа, Бохтар, пеши ҳоҷи шариф назди бозор да мега, соҳибшон. 3 сотиқ замин астай ки барои 3 сотиқ замин 4 дар хона қатъи як коридор, фундаментош рехтагӣ тайёра, гирди замин полни худ маҳкама, обсвети шаҳрӣ дорад. 3 сотиқ замин маҳсулоташон 4 дар хона, қатъи коридор, кухни, баня, фундамент рехтагӣ астай ва гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ астай. фақат деволи хонара мебардорен, хонара сар мекунен. нархаш мега 180000 сомонӣ астай, бо арзонам мешавад. 180000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. ба кадом шумо ки агар маълумотош камбудӣ бошад, нафаҳмида бошад, рақамҳои телефоншон мегафон нависага астай, ай ҳамин рақам дигар маълумотро метавонед гирен. шумо агар хонахар, заминхар бошед, дар комментар нависед аз куҷо дар кор астед, мо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ астай ба Адрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 101 микрорайон гуфтага астай, соҳибшон.
рӯпарӯи мағозаи Саодат, магазини Саодат, шаҳри Душанбе 101 микрорайони рӯпарӯи мағозаи Саодат гуфтагааст соҳибшон. Духонага квартира ҳастае ки сехонагаш кардагиянд, дар чорум ошина қарор дорад, 42 квадрати метр. Обсвет ҳастае, ошхона, баня, кухони, телевизор, открити лестница. Ремонтҳои хона хуб аст, барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. яъне ки нархи квартира $33,000 ба тоҷикӣ 380,000 сомонӣ мешавад, бо арзона мешавад. $33,000 мегӯяд, ба тоҷикӣ 380,000 сомонӣ. арзон муомилаи хуб кардан метиҳад, мегӯяд агар кадоми харидори аниқ бошад, номерошо номерои билайн нависагааст, аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша мегирен. телевизор, кондитсионер, отопление ҳамаш пайваст, ремонти хона хуб аст, ҷои нағз мегӯяд соҳибшон, омода бинен, маъқултон шава, арзон карда метиҳем. маълумот дигар маълумотша гирен. Хонахои Фуруши назди ҳавлигии навбатии аз Саҳиббарадорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои ноҳияи Шоҳмансур гуфтагааст, колхози Россия. ҳамин хел маълумот навистиянд. Обши мега қариб 7 сотиқ замина мега, яъне ки 6.8 сотиқа седар хона кардаги тайёра, ки якта калидор, баня, ҷои склад, кухонӣ, ошхона дорад. хоб обу светаш мегад пастияни аст, мегад тороҳи калона мегад 650 метр мегад, тораҳи галаунира мегад, ами то кӯчаи калонира мегад, яъне ки 650 метр роҳ аст. хона ремонт дорад, дарахтони мевадиҳанда, об светчам аст, ҷои нағз да мегад, хайбо дигар маълумоташ мегад, документош мегад 100%. бо нархи 290,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, бо арзона мешавад. ноҳияи Шоҳмансур, колхози Россия, шаҳри Душанбе. аз ҳамин рақамҳои поёмода дигар маълумотҳои пурраша худатон занг зада гиред. Хонахои Фуруши назди ҳавлигии навбатии аз Саҳиббарадорон қарор дорад дар ноҳияи Фархор, не ки нагуфтиянд дар куҷош, ҳамин ноҳияи Фархора мега территорияи районда 7 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардагия, ки якта калидор, ошхона, баня дорад. гирди хонашам уже фундаментош рехтагӣ тайёр аст. 7 сотиқ замин, 3 дар хона, коробка аст, қатъи калидор, баня, кухониш, гирди хона мегад фундаментош рехтагӣ аст. дар инҷа мегад обсвечам дора, гарантия оба мегад ҳаст. нархи хона мега 75,000 сомонӣ аст, бо арзона мешавад, муомилаи хуб дорад, ҳамаш сатфои ҳуҷҷат ҳамаш қоидавӣ. ноҳияи Фархор, 7 сотиқ замин, 3 дар хона, обсе бо нархи 75,000 сомонӣ. кадом бардоне ки аз ноҳияи Фархор хеле хонаи арзон ки мехаранд, рақамҳо мегафоншон навистагааст, метавонед занг зада бо пурра маълумотоша аз соҳибашон гирен. лайкотон нагузоред, агар имконият бошад ин навори моро силкаша дар WhatsApp имотон падиса кунед. квартираи фурӯшии навбатии аз Саҳиббарадорон қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, тарафи Калхозобод Чапаев, яъне ки аз Қурған болотар, ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. духонага квартира аст, ки дар 5-ум ошина қарор дорад, 36 квадрати метр, ки обсвет ҳаст, ошхона, баня, кухонӣ дорад. хона мега рӯпарӯи масҷиди ҷумъахония мегад, лаби роҳа мега, заправка ҳамаш ҳаст. духонага мега соҳибшон ҳамаш қоидави аст, бо ҳамаи чизи чора дора мега дар дуни хона. дар дуни хона мегад холодильник, кондитсионер, термос, кухонни гарнитур, спални гарнитур ҳамаш замонавӣ мегад, ами 1 сол шуд мега, ҳамаша нав харидагӣ аст, қатишон ҳамаша метиҳанд. кухонни гарнитур, спални, фанер, обшим ҳамаш замонавӣ аст, ки хона мегад, яъне ки ранги типа сехонага бори кадагиам бардонад, ҷои кухонира мегад, балкон барбардагӣ мегад, яъне ки обшим хонара сехонага кадаги ҳастанд. доми 5 ошона дар 5-ум қабл открити лестница, духонага сехонага кадаги аст. нархи квартира мегад арзона мегад 200,000 сомонӣ аст, бо арзона мешавад. нархи квартира 200,000 сомонӣ арзон када метиҳад, кадоме ки харидори конкретна бошад. номерои телефоншо навистагааст, аз ҳамин рақамҳо маълумотҳои пурра 100%ша метавонед гирен. агар шумо давомхали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, замин, мошин, техника чизе барои фурӯхтан бошад, сурат маълумотшо рекунед, мо реклама ада мемонем. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.